Гавҳари маънии дилҳои бароям Тоҷикистон, тахту бахти арши волоӣ бароям Тоҷикистон, ҳамчу лафзи поки Сино, ҳамчу хуршеди самоӣ, рӯи дунё пойпарҷои бароям Тоҷикистон. Салом, азизони дил, мухлисони барномаҳои телевизиони вилояти Суғд. Тоҷикистони азизамонро ҳар яке мо дӯст медорем. Ҳамчун наврасони хушбахти даврони истиқлол ифтихор аз он мекунем, ки мо соҳиби давлати ҳуқуқбунёд, демократӣ ва озод дорем. Орзуи шукуфоии ватани маҳбубамонро мекунем. Бо мо бошад, азизон. Шукуфон шаъну иқболат муборак, ягона каъбаи умеди моён, туи танҳо ту эй Тоҷикистон. Ягона каъбаи умеди моён, туи танҳо ту эй Тоҷикистон. Вориси забонам, ватанам, имонам, бо ту ман мемонам, Тоҷикистон ҷонам. Вориси забонам, ватанам, имонам, бо ту ман мемонам, Тоҷикистон ҷонам. Дилу ҷонам фидои номи покат, шава қурбони ҳар як зарра хокат. Ҷаҳон ангуштарину ёқути он, туи танҳо ту эй Тоҷикистон. Ҷаҳон ангуштарину ёқути он, туи танҳо ту эй Тоҷикистон. Вориси забонам, ватанам, имонам, бо ту ман мемонам, Тоҷикистон ҷонам. Вориси забонам, ватанам, имонам, бо ту ман мемонам, Тоҷикистон ҷонам. Вориси забонам, ватанам, имонам, бо ту ман мемонам, Тоҷикистон ҷонам. Вориси забонам, ватанам, имонам, бо ту ман мемонам, Тоҷикистон ҷонам. Вориси забонам, ватанам, имонам, бо ту ман мемонам, Тоҷикистон ҷонам. Вориси забонам, ватанам, имонам, бо ту ман мемонам, Тоҷикистон ҷонам. Эҳтиром ба арзишҳои миллӣ ва гиромӣ доштани муқаддасоти ватан барои насли имрӯз дарси меҳанпарастиву хештаншиносӣ аст. Бо ин мақсад дар муассисаҳои таълимӣ мекӯшанд, ки кӯдакон аз хурдсолӣ соҳиби эҳсоси баланди ватандорӣ гарданд. Бахши маърифатро ҳамроҳ тамошо мекунем. Бо шарофати соҳибистиқлолии кишвар соҳаи маориф сол аз сол рушд ёфта, барои таълиму тарбияи насли наврас имкониятҳои зиёде фароҳам мегардад. Дар партави дастуру нишондодҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатӣ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, фаъолияти кӯдакистонҳо беҳтар гардида, роҳу усулҳои муосири таълим ҷорӣ мегарданд. Мураббии муассисаи таҳсилоти томактабӣ рақами нӯҳуми шаҳри Хуҷанд Мадина Қурбонова яке аз мутахассисони ҷавони навовару эҷодкор аст. Барои баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбияи кӯдакон аз усулҳои фаъол истифода бурда, мекӯшад, ки тарбиятгирандагон аз хурдсолӣ соҳиби саводи комил ва ҷаҳонбинии васеъ бошанд. Дар машғулияти хештаншиносии ӯ дар мавзӯи Конститутсия, бахтномаи миллат бачаҳоро бо моҳияти асосии ин санади сарнавиштсоз шинос намуда, онҳоро ба дӯст доштани ватани маҳбубамон, эҳтироми арзишҳои миллӣ талқин намуд. Иштироки фаъолонии кӯдакон дар машғулият худ бозгӯи он аст, ки воқеан бачаҳои хушбахти даврони истиқлол аз зиндагии шоистаи худ шукрона мекунанд. Баробари омӯзиши барномаҳои таълимӣ кӯдакон ба забономӯзӣ фаро гирифта шуданд. Шинохти муқаддасоти миллӣ ва арҷ гузоштан ба дастовардҳои истиқлол барои тарбияи ватандӯстии онҳо мусоидат хоҳад кард. Таджикистан, мой край родной, судьбой мы связаны с тобой. Богата и щедра земля твоя, твоей природой пленился я. Но главное твое богатство – покой людей, их мир и братство. Ватани ман, ҷони ман, нури ду чашмони ман, оғӯши дилрабоят, роҳати равони ман. Миновало лето, осень наступила, на полях и в роще пусто и уныло. Птички улетели, стали дни коротки, солнечный не видно, темны, темны ночи. Муассисаи таҳсилоти томактаби рақами нӯҳуми шаҳри Хуҷанд яке аз кӯдакистонҳои калони вилоят маҳсуб меёбад. Баъди аз навсозӣ дар муассиса раванди таълим дар сатҳи баланд ба роҳ монда шуда, кӯдакон ба омӯзиши илмҳои муосир фаро гирифта шуданд. Маҳз навоварию эҷодкории мураббиён аст, ки дастовардҳои муассиса дар самти таълим бештар гардида, кӯдакон дар муҳити ободу зебо ба воя мерасанд ва ин ҳама пешравиҳо ба туфайли тинҷиву оромӣ ва ваҳдату ҳамдилии мардуми тоҷик аст. Кӯдакони хушбахти даврони истиқлол дар чунин шароитҳои мусоид таълиму тарбия гирифта истодаанд. Имрӯза машғулияти мо бахшида ба ҷашни Конститутсия буд. Дар ин машғулият кӯдаконро бо муқаддасоти миллӣ шинос намуда, онҳоро бо эҳтироми арзишҳои миллӣ ҳидоят карда, боварӣ дорем, ки онҳо дар оянда номбардори ватан мегарданд, зеро бедор кардани ҳисси ватандӯстӣ, хештаншиносӣ ва ифтихори миллӣ дар кӯдакон маҳз аз кӯдакистон оғоз мегардад. Чун кӯдакистон зинаи нахустини таҳсилот аст, таваҷҷӯҳ ба рушди ин самти соҳаи маориф хоса мебошад. Аз ин ҷост, ки дар муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ баҳри амалишавии барномаҳои давлатӣ тадбирҳои судманд андешта мешаванд. Дар муассисаи таҳсилоти томактабӣ рақами 29-уми шаҳри Хуҷанд ҳамаи машғулиятҳо тибқи нишондодҳои Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронда шуда, мураббиён аз аёнату воситаҳои муосири техникӣ самаранок истифода мебаранд. Машғулияти шиносоӣ бо муҳит яке аз машғулиятҳоест, ки он кӯдаконро ба ҳифзи муҳити зист, меҳнатдӯстиву дӯст доштани табиати зебои диёрамон ҳидоят мекунад. Ин навбат яке аз мураббиёни муассиса бо тарбиятгирандагони гурӯҳи калон дар мавзӯи Меҳргон, ҷашни миллӣ машғулияти пурмуҳтаво гузаронид, ки аз он бачаҳо як ҷаҳонмаънӣ бардоштанд. Дӯстракони гурӯҳи мазкур аз мураббия дар бораи табиати нотакрори кишварамон, неъматҳои он маълумотҳои зиёдро аз худ карда, имконият пайдо карданд, ки дар раванди омӯзиш худ фаъол бошанд. Кунҷковии зиракии кӯдакон собит сохт, ки онҳо бо заҳматҳои марди деҳқон шиносанд ва ин ҳама хуррамию файзу баракати рӯзгори ҳар як хонаводаи тоҷик, подоши меҳнати кишоварзонанд. Пахтаи бо тилои бо аз парвотаи бо. Қироати шеъру тарона бо лаҳни ширини кӯдакона ифодагари ҳаёти зебову хушбахтонии онҳо мебошад. Мураббиён мекӯшанд, ки тарбиятгирандагон бештар бо таъриху тамаддун ва анъанаҳои миллии мо ошноӣ пайдо намоянд, ватандӯсту меҳнатдӯст ба камол расанд. Чӣ хеле ки ҷаноби олии Президенти кишварамо мегӯянд, ки кӯдакон ояндаи миллат ҳастанд, ман мехоҳам, ки кӯдаконро ба рӯҳияи ватанпарастӣ, хештаншиносӣ, халқомӯзӣ, меҳнатдӯстӣ тарбия намоям, зеро кӯдакон дониши аввалинро дар ҳамин кӯдакистон мегиранд. Кӯшиш мекунем, ки дониши кӯдаконро чуқуртар, буротар ва васеътар омӯзонем, то ки кӯдакон ба мактаб Омода шавад. Воқеан, гузарондани машғулиятҳои таълимӣ баробари васеъ намудани савияи дониши кӯдакон маънавиёту ҳисси ифтихори миллии онҳоро баланд мебардорад, онҳоро ба роҳи ақлу хират ва ободониву сарсабзии кишвар ҳидоят менамояд. Кишвари ҳамчун чаман дорем мо, ифтихор аз ин ватан дорем мо. Тоҷикистон модари мо, ҷони мост, меҳри он дар ҷону тан дорем мо. Саҳифаи тараннуми ватан манзури шумо мегардад. Тирамоҳ фасли зебои сол аст. Дар ин давра табиат ба худ қабои тиллоранг ба бар мекунад. Ин айёмест, ки марди деҳқон ба ғунучини ҳосили бо арақин ҷабин рӯёндааш оғоз мекунад. Мардум ба фасли сармо омода мешаванд. Дар ин давра баробари деҳқонон сокинон низ бо оростани ҷашну маросимҳо ба кӯмаки кишоварзон баромада, бо ҳам шукронии файзу баракати рӯзгорро мекунанд. Таҷлили иди Меҳргон яке аз анъанаҳои миллии мардуми тоҷик аст, ки тӯли чандин солҳо бо шукӯҳу шаҳомати хоса қайд карда мешавад. Дар муассисаи таҳсилоти томактаби рақами 23-юми шаҳри Хуҷанд чорабинии рангин бахшида ба ин санаи таърихӣ баргузор гардид. Тарбиятгирандагон бо ҳамроҳии мураббиён барномаи рангини фарҳанги адабии бошукӯҳеро манзури меҳмонон карданд. Мураббии муассиса Муаззама Сайдуллоева бачаҳоро бо неъматҳои табиати Тоҷикистон шинос кард, зеро кишвари мо воқеан макони биҳиштосо аст. Бо меваҳои шаҳдбораш ва дигар зироатҳои полизиаш дар олам машҳур гашта, он зеби дастурхони сокинон аст. Иди Меҳргонро ҷашн гирифта истодем. Ана дар ин ҷо меваҳо бисёр. Набинед, дар сабади ман чӣ хел меваҳои зебо, витаминҳои бисёр доранд, ки ба организми шумо фоидаи калон дорад. Албатта, инро шуста хӯред, бачаҳои азиз. Маҳфили дӯстрӯякони муассиса дар ҳақиқат таҷассумгари ободиву шукуфоии диёри азизамон аст. Кӯдакон бо шукронии зиндагии шоистаи худ ва давраи беолоиши бачагӣ васфи зебогиҳои ватани азизамонро мекарданд, мерақсиданду меболиданд. Дар муассисаи мазкур 285 кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. Мураббиён дар машғулиятҳо мекӯшанд ба кӯдакон дониши хуб омӯзанд. Тавассути гузарондани чунин хушҳолиҳо онҳоро бо рӯҳии ватандӯстиву худогоҳии миллӣ ва эҳтиром гузоштан ба таъриху тамаддуни миллат тарбия намоянд, зеро ин фаровонию шукуфоҳии сарзамини зебоманзарамон ба хотири ояндаи дурахшони насли навраси имрӯз аст. Аз ин нонҳои бо лаззату ҷаззагину зебои мо лаззат баранд канӣ наберагони ман. Ҷашни Меҳргон бори дигар хурду бузургро ба меҳнатдӯстиву ободкорӣ даъват менамояд. Маҳз заҳмату талошҳои пайваста моро метавонад ба дастовардҳои нав расонад. Ин дӯстрӯякон дарк намуданд, ки расидан ба қадру меҳнати заҳмати кишоварзон барои онҳо оянда дарси меҳнатдӯстиву ватандӯстӣ хоҳад буд, чунки онҳо низ дар оянда бояд идомабахши кору пайкори падару бобоёни худ бошанд. Меҳргон дар радифи пуршукӯҳтарин ҷашновораҳои аҷдодии мардуми форсизабон қарор дошта, аз замонҳои дуродури таърих маншаъ мегирад. Меҳргон рамзи тирамоҳи зарнисор, айёми ҷамъоварии ҳосили бо арақи ҷабингаштаи марди деҳқон аст. Малико, ҷашни Меҳргон омад, ҷашни шоҳону хусравон омад. Ҳаст ба ҷои марҳаму хиргоҳ, ба дашту боғу бӯстон омад. Мақсади асосии чорабинии имрӯзии мо кӯдаконро дар рӯҳияи хештаншиносӣ, қадр кардани меҳнати калонсолон мебошад. Ширкат дар ин чорабинӣ дар хотири тарбиятгирандагон то дергоҳ нақш хоҳад баст. Он рӯз тантании иди Меҳргон бо риояи анъанаҳои аҷдодӣ дар сатҳи баланд ҷараён гирифт. Тоҷикистони азизамон табиати нотакрор дорад. Маҳз зебогиву сарсабзии диёрамон таваҷҷӯҳи сайёҳони дохиливу хориҷиро ҷалб намудааст. Мавзеи дилрабои Искандаркӯл яке аз онҳо мебошад. Дар бахши Сайри олам оид ба таърих ва пайдоиши ин кӯли зебо маълумот медиҳем. Азиз, дар бахши навбатӣ бароятон оид ба мавзеи зеботарини кишварамон Искандаркӯл маълумот медиҳем. Искандаркӯл яке аз кӯлҳои зеботарини диёри тоҷикон ба ҳисоб меравад, ки он дар баландии 2195 метр аз сатҳи баҳр дар ҳудуди ноҳияи Айнӣ дар домани кӯҳҳои Ҳисор ҷойгир аст. Мувофиқи фарзияи маъмули муосир, Искандаркӯл номи яке аз забткунандагони асрҳои чори пеш аз милод, Искандари Мақдуниро ба худ гирифтааст. Масоҳати умумии сатҳи оби кӯл 3,4 километри квадратӣ, чуқурии он ба 72 метр мерасад. Ҳаҷм тибқи маълумоти соли 1978 0,24 километр кубиро ташкил медиҳад. Ба гуфтаи олимон, дар замонҳои қадим сатҳи оби кӯл баландтар буд, ки осори онро дар нишебиҳои кӯҳҳои атроф дар баландии беш аз 120 метр дидан мумкин аст. Дарёҳои Саритоғ, Ҳазормеч, Сарима ва дарёҳои хурди кӯҳӣ ба кӯл ҷорӣ мешаванд. Искандарё аз кӯл берун ҷорӣ гардида, ба ҳавзаи рӯди Зарафшон ворид мешавад. Искандаркӯл аз шаҳри Душанбе дар масофаи 120 километр, аз шаҳри Хуҷанд дар масофаи 240 километр ва аз шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд дар масофаи 22 километр ҷойгир шудааст. Кӯл шакли секунҷаро дошта, майдони он 3,4 километри квадратиро ташкил медиҳад. Аз даромадгоҳ то Панҷчашма 3250 километр ва аз тарафи шимол ба ҷануб 2,9 километр мебошад. Дарозии хатти соҳили кӯл бошад 14 километрро дар бар мегирад. Чуқурии кӯл 72,7 метр аст. Пас аз тавсифи Искандаркӯл аз тарафи олимон соли 1937, кӯҳҳои Ғазнии Калон баландиаш 5360 метр, Чимтарға 5489 метр дар байни ҷаҳониён ва кӯҳнавардон машҳур гаштааст. Кӯҳҳои Фон дар ҳамсарҳадӣ бо қаторкӯҳи Ҳисор ҷойгир мебошанд, ки сарҳади онҳоро Нова ва дарёҳои Пасрӯд, Фондарё, Саратоғ ва сойҳои Уреғ, Вору, Арчамайдон ҷудо менамоянд ва онҳо ба кӯли Искандар мерезанд. Тадқиқотҳои геологӣ ва зилзилагӣ нишон медиҳанд, ки ин кӯл дар замонҳои хеле қадим дар натиҷаи афтодани кӯҳ ва сари роҳи дарёчаҳои Ҳазормеш, Сари Тоғ, Сарима ва Моронро банд кардан ба вуҷуд омадааст. Кӯҳи афтида 1,5 километр паҳноӣ ва 600 метр баландӣ дорад. Кӯл он вақтҳо дучанд калон буд. Аз кӯл як дарё ҷорӣ мешавад, Искандарё ё Фондарё ҳам мегӯянд. Дар масофаи зиёд аз 1 километр дуртар аз кӯл ва болои кӯҳи афтида ҷорӣ шуда, ба ҷараёни қадимии худ меафтад ва яке аз шаршараҳои зебои дунёро ба вуҷуд меоварад. Диққати сайёҳонро асосан ҳамин шаршарии бо ҳашамати поёноби Искандаркӯл ба худ ҷалб менамояд. Шаршарии Искандар яке аз ҷойҳои ҷолиби диққат буда, 1,3 километр шарқтар аз сарчашмаи Искандарё воқеъ гаштааст. Шаршарии Искандар хеле пурталотум буда, дар баландии зиёда аз 40 метр ба поён меравад. Шаршара аз ду зина иборат аст, вале зинаи дуюмашро мутаассифона тамошобинон дида наметавонанд. Дар тарафи дасти рости даромадгоҳи кӯли Искандар, дар резишгоҳи сойчаи Сарима, боз як кӯли хурдаке, ки атрофаш дарахтзор, ҷойгир шудааст, ки онро кӯли Морон меноманд. Дар атрофи кӯли Искандар намудҳои гуногуни гиёҳҳои шифобахшро дарёфт карда метавонед, ки бештари онҳо аз нодиртарин рустаниҳо маҳсуб меёбанд. Бачаҳои азиз, инак фурсати он расид, ки саҳифаи «Оё медонедро» манзуратон намоем. Чанд маълумотҳои аҷоибро аз ҳаёти ҳамсолонтон гирд овардем, ки боварӣ дорем, писандатон меояд. Таваҷҷӯҳ намоед. Раян соҳиби канали махсуси худ дар шабакаи иҷтимоии Ютуб аст. Номи ӯ вақте 6-сола буд ба китоби рекорди Гиннес дохил гардид. Беш аз 12 миллиард бор канали ӯро тамошо карданд. Алҳол шабакаи Раян 21 миллион обуначӣ дорад. Соле ӯ 22 миллион доллар аз ин шабака фоида ба даст меорад. Соли 2018 духтараки 9-сола Роксана Даунс яке аз муҳаррирони хурдсоли маҷалла эътироф гардид. Нахуст шумораи маҷаллаи ӯ бо номи журнали IT духтарак дар кишвари Австралия ба таб расидааст. Дар зиёд шудани теъдоди маҷалла нақши ин духтарак хеле калон аст. Кришиана Рават яке аз драматургони маъруфи наврас эътироф гардид. Ӯ аз кишвари Ҳиндустон аст. Асари ӯ бо номи «Саргузашти калидчаи сеҳрнок» бо ширкати 40 нафар дӯстону ҳунармандони шинохта ба саҳна гузошта шуд, ки давомнокии он 85 дақиқаро дар бар мегирад. Бенҷамин Ким аз Кореяи Ҷанубӣ дар синни ҳаштсолагӣ соҳиби дипломи Академияи мусиқии пианино гардид. Ӯ аз синни сесолагӣ машқи мусиқӣ намуда, дар синни панҷсолагӣ бо асарҳои машҳураш ба сафари эҷодӣ ба кишварҳои хориҷ мебарояд. Ӯро ояндаи дурахшони санъати ҷаҳонӣ ном ниҳоданд. Мо пай бурда истодаем, ки мухлисони барнома интизори тамошои саҳифаи «Дар олами афсона» ҳастанд. Шиносоӣ бо қаҳрамонони филм ва ҳайати эҷодӣ тавассути бахши барнома бинандагон бо мазмуни мӯҳтавои филм аз наздик шинос мешаванд. Навори омодакардаи ҳамкоронамонро ҳамроҳ тамошо мекунем. Ужасно интересно все то, что неизвестно. Ужасно неизвестно все то, что интересно. Филми тасвирии «38 тӯтӣ». Ин филмро солҳои ҳаштодуму навадум хурду бузург бо шавқ тамошо мекарданд. Номи филм аз дарозии мори калон гирифта шудааст. Аслан филми мазкур силсилавӣ мебошад. Жанри филм масхакавӣ буда, коргардон Иван Уфимцев аз рӯи сценарий Григорий Остер филмро таҳия мекунад. Бори нахуст он ба тамошобинон соли 1976 манзур гардидааст. Дар ҷангал маймун, фил, тӯтӣ ва море бо номи Удав зиндагӣ доштанд. Онҳо тасмим мегиранд дарозии морро муайян намоянд. Чӣ тавр чен кардан ҳар яке онҳоро ба хаёлҳои гуногун водор месозад. Два. Извините. Два слоненка. Пять мартышек. 38 попугаев. Тавре коргардони филм дар яке аз суҳбатҳояш ба хабарнигорон таъкид медорад, муаллифи филм Григорий Остер рӯзе ба студияи «Союзмультфилм» бо сценарий омода кардааш ҳозир мешавад. Баъд аз шинос шудан бо мазмуну мӯҳтавои филм ба хулосае омаданд, ки ҳамроҳи гурӯҳи эҷодӣ ба таҳияи он оғоз намоянд. «Дар интихоби аҳли эҷод ман хато накардам», мегӯяд коргардон. Ҳунармандони маъруф Михаил Казаков, Василий Ливанов, Всеволод Ларионов, Надежда Румянова ба нақшҳо хеле хуб овоз доданд. А куда он идет? Ты куда идешь? Я не знаю. Он не знает. А почему? Почему? Идомаи филми мазкур бо номҳои гуногун то соли 1991 таҳия гардид. Давомнокии онҳо 10 дақиқаро ташкил медиҳад. Ҳар як қисмати он ба кӯдакон писанд меояд, бо шавқ онро тамошо мекарданд. Се қисмати филми мазкур солҳои 1977, 1978 ва 1979 дар фестивалҳои гуногуни касбии синамо соҳиби ҷоиза гардиданд. Он солҳо наврасон қаҳрамонони филми мазкурро дӯст доштанд ва мекӯшиданд, ки мисли қаҳрамонҳои филм бо ҳам аҳлу иттифоқ бошанд. Интереснее. Но умножения не будет. Как это не будет? Но почему это не будет? Бананы кончились. А завтра начнутся? Может быть. Ой, если погода хорошая будет. Я предлагаю завтра, когда действовать будем, давайте сначала делить, а уже потом все остальное. Тамошобинони азиз, бо ҳамин барномаи мо ба интиҳо мерасад. Бароятон ободии хонадон ва зиндагии шоистаро таманно дорем. Хайр.